ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Бозам қарор дорем дар ҳаштум дарвозаи тарафи Чилобозор. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ана ин даромадгоҳи ҳаштай, ҳамихе даромадгоҳи ҳашт рӯ парои Корвонситӣ миен чорум сектор дасти чап мегардем, баъд меравем. Агар ай тарафи ҳафт биен дасти рост мегардем. Боз мо ай тарафи ҳашт омадем. Дӯстони азиз, нам хеле мере майда духтараки хушру даиҷа грандиозни распродажа як дунё чиз доран. Двойкай, рубашкай, платьяй 70 сомон ҳамашон. Оли бо ёрама дона нишон метим духтараки хушру. Ана ин мағоза омадагем, нигоҳ кунед. ҳамқа платьяи хушру бисёр дора, ба халатои фасонам дора, абаё дора, двойка, як дунё вибр, юбко, брукои классик духтаракои хушру. Ина барои талабои чӣ мегӯян студентои мактаб хулоса юбкорам фасонӣ бидадин ки духтарако як дунёай. Як аввал обши абзорча мекунем, бинем ки дар дохили мағоза чӣ ҳастай. Баъд метонем скрин кунед дар WhatsApp партен заказно қабул мекунам. Обши абзор мекунем, бо дона навор мекунем духтарако. Неҷа чанд омад платьяи хушру ҳаст, двойка, тройка хулоса ай 70 сомон нархи навошон сар мешавад. Ҳаштум дарвоза чорум қатор дӯстони азиз. Дашоди дастафка WhatsApp ё ин ки Instagram шонда метонем нависем. Ана шоку мана шок дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳама қадвойкачаи хушру паплинак 70 сомон. Тобистон ин нарх набиёин 170 сом ёин. Бихаред духтаракои хушру, баъд ай соли оянда мепишен. Баъд дигар моделшам нишон дидем. Ҳозир дӯстони азиз, видеоро то охирша тамошо кардан гирен. Даиҷа ҳам қаборои аксиони бисёрай. Ина глои анораки духтаракои хушру дилинаи дароз шай хулоса ирам 70 сомон. Каротикам дора, дарозам. Ҳозир бо дигар вариантҳо аст. Ёрам нишон метиҳем. Ина дастафка мехоҳед наздик дидан, мехоҳед рақамҳо дар рӯи экран, маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда мегиред. 70 сомон бовар мекунед дӯстони азиз. Ира бинед глой 3D 70 сомон, стойка варадник аҷоибот хушру. Ҳозир як ба як нишон метиҳем. Ира бинед духтарако буркошон аднатони сиёҳай, киртакошон паплинай, инам ё ҳамаш 70 сомон. Бо иш озор дора, биё вайшам нишон тиҳед. Иш озор кардага нигоҳ кунед духтарако, украшен дора, яъне иноям 70 сомон шок ценай бовар мекунед дӯстони азиз. Бо дигар моделша нишон тиҳед. Ҳозир мо шумода нишон додан мегирем духтаро, то охири видеоро тамошо кунед. Даиҷа фақат бори 70 сомона доран. Духтарои хушру итальянский материал нигоҳ кунед, бори Ташкент ҳам қахушрой ирам 70 сомон кардага. Анаи французский дилна платьёи ме барои духтаракои ёш аз фирмаи Zara ирам 170-180 сомон будай. Ҳозир аксиякати 70 сомон кардем дӯстони азиз. Ҳозир дигар моделҳо нишон метиҳем. Айне ки французский дилна гуфтем, бо платьяи дароз шам будай ирам 70 сомон. Бозори Корвон, тарафи Чилобозор, ҳаштум дарвоза, чорум қатор. Чорум қатор духтарако дуюм сеюм магазин мешавад духтарако. Дар обши абзормо нишон додагем. Рубашкоя дӯстони азиз, аксияи калон кардин. Аллакай сезони ҳамин амуд рубашкои барои студентҳо беҳад хушрай, брукатиам, юбка қатиам базебай 70 сомон. Ҳозир бо дигар моделашам нишон метиҳем. Бинед то охири видеоро ҳамроҳӣ кунед дӯстони азиз. Даиҷа вибр беҳад бисёра. Ира бинед розви паласаш хеле бо камтар бориктарака хулоса ишам беҳад хушру 70 сомон. Полан дӯстони азиз, нигоҳ кунед. бовар мекунед ҳамё то 150 ра будан, ҳозир аксиякати 70 сомон кардиан. Шок цена бовар кунед дӯстон. Мана 70 сомон школьни вариантам буда ята нимта духтарако распродажа. Ин мирам 70 сомон ая бор бинед. Юбкаш 70 сомон, отдельный рубашкаш 70 сомон. Юбкаш 70 сомон, рубашкаш отдельный 70 сомон. Агар ҳарча комплект буи мехарам ку 140 сомон да гуфти вая гапо ки тага боло фасонак пӯшида мегарден дӯстони азиз. Ҳозир бо нишон метиҳем дигар моделошам бинем. Ира бинед дӯстони азиз, вариантҳои студентҳо 70 сомон. Инами қарубашкаи фасон ки 150 сомон дар сезонош буд. Ина дӯстони азиз, ин двойкача бинед барои хона ҳам қахушрой ирам 70 сомон кардаган. Бозори Корвон, тарафи Чилобозор, ҳаштум дарвоза, чорум қатор. ҷошон ҳам хаҷа осониё бай духтаракои хушру. Нехемем ба пешанам дузанда миен, дасти чап мегарден, ҷои намоён метонем бе наздик дида харидорӣ ки метонем заказ кунем. Тамом ва духтарако икртачара бинен ҳами қахушруча металлик. Медонем материал худаш 400-500 сомон, лекин ҳозир куртаи духтагӣ тайёрша бо нархи 280 сомон метавонед аз ин мағоза харидорӣ кунед. Аз 48 пуш то 60 пуша размер ҳаст. ин хушругии куртара бинед духтаро. Шахсан мада ҳами чиз беҳад махоҳ, рости имконият нашуда, вақт нашуда ки ҳами курта харидорӣ кунем. нигоҳ кунем 280 сомон бо тугмадорай. духтои дубайский. Баъд аз ин моделҳо дигар
дигар хелошам аз материалҳои резини духтарако нигоҳ кунед. Ёра аксия 350 сомон буд, ҳозир бошад айни ҳол 280 сомон караган. ҳамин рият хулоса ҳамаш 280 сомон. дӯстони азиз, королевский оригиналош балхоя. дӯстони азиз нигоҳ кунед, то 400 сомон ҳам мефурӯшанд дар ҳама ҷо. Я бор меоед амироз ай наздик нишон метиҳем духтаракои хушрӯ дар ин мағоза 280 сомон дар ранги сиёҳша нишон тиҳем. коричневый дорад, ранги сабзи талха барг дорад дӯстони азиз ва ранги сиёҳ дорад. нигоҳ кунед, аҷоибот хушрӯ 280 сомон ай бовар мекунед. шок цена пешу пуш бо украшени кардагиай размеро ба ҳазр ҳаст. метонем биёед наздик дида харидорӣ кунед, метонем заказ кунед. доставка низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. ира бинед чихо хушрӯвака тигровка остинакошон ё материалошон беҳад хушрӯ. нархи шок байни 8-9 дарвоза 8 гати биён 4 сектор мешавад. метонем биёед аз наздик бинед харидорӣ кунед ё ин ки заказ кунед. дӯстони азиз нигоҳ кунед чихе дувойкои хушрӯтон ёфтам аз ин мағоза. нархоша медонед чихе шокай 200 сомон. баъза платьяша духтарако то қам пӯшида метонем, боло пӯшам ба дигар чам пӯшида метонед. нарх 200 сомон гуфтем. размеракотон ҳаст духтарои ёш биёед аз наздик дида харидорӣ кунед ё ин ки заказ кунед. доставка доранд. остини тагаш дарозай духтарако. материалаш виливетай. виливет медонед чихе материалай шта истифода мекунед. ягон ақли даридан ягон чи надоранд. ранги сиёҳ дорад, бежви дорад, коричневый дорад, серинки дорад. ина ранги сиёҳ. духтароe ки мехоҳанд харобина намоён шаванд, ранги сиёҳ барои шумо. 8 дарвоза аз тарафи Чилобозор 4 қатор. дӯстони азиз духтаракои хушрӯ ира ман надидам. ин ранги сабзи талха баргам доштаи металлик 280 сомон. шок бовар кунед дӯстони азиз. ай моделом ҳаст ёшам беҳади бад хушрӯай. нигоҳ кунед глои навам баргак ёям 280 сомон. нархи аксиони иношам 280. хулоса ҳамин рият ҳамаш 280 сомон барои подписчикои канали мо. ай дӯстони азиз ира бинени қа хушрӯча королевский бамбук. ай дӯстони азиз ирам беҳад хушрӯай халатиш будай дӯстони азиз 280 сомон. бозори Корвон, тарафи Чилобозор, 8 дарвоза 4 қатор. нашоти доставка дар ватсапшон ё ин ки инстаграмшонда метонед нависен. духтаро ира ма айдур нигоҳ кардам, хиёл кардам бархти королевский не ки резинкаги будай, не балхои резинкаги меган ку якум сол ҳам хеле будай беҳад хушрӯ. то 60 пуша размер дора 400-500 сомоне 250 сомон. нархи шокай. сирхи рӯшан дорад дӯстони азиз, бардови дорад ва ранги сабзи талхабарг дорад. ани модело ҳам 250 ана ани якушам ина ён 250 сомон. духтаракои хушрӯ тигриё чанд гуфтен? яча бефрорен. духтарои хушрӯ медонед чи ана хели материалои маечникати тигрои плачо духтен ҳам қафасонак ира 250 сомон мефурӯхтен. ҳозир аксия кати медонед чанд сомон кардаган 180 сомон. сезони маечни инами вақта дӯстони азиз ма тавсия метиҳем харидорӣ кунем, пушаймон мешен. бо римента кам дошта ира бинед хоҳе миёнакоша уски кунен мебандед дӯстони азиз. размеракотон ҳаст. бозори Корвон, тарафи Чилобозор, 8 дарвоза 4 қатор. духтарои хушрӯ нигоҳ кунед, ҳам қадвойкои дубайский фасона аксия кардаган на 400 на 500 200 сомон аксиони дӯстони азиз. ба ранги коричневый ҳам дорад. баъзай платья тагиш сафедай ани болопӯш абаяш ранги сиёҳ ба риментакам дорад дӯстони азиз. дуойка ана шарф ягон чи надора. ай ранги коричневый ҳам ҳаст. ҳозир ма коричневийшам нишон метиҳам. ина духтаракои хушрӯ не коричневийшай. баъд ана ёрам духтаракои хушрӯ аксия кардагиан шок цена 200 сомон. ранги сиёҳ бо иш дорад. баъза дорад духтаракои хушрӯ ай тагаш остиниш кӯтоҳ будай, боло пӯш дорад. ҳозир ранги сиёҳ ҳам нишон метиҳам дӯстони азиз. инаҳа ина ранги сиёҳ 200 сомон аксия. ани боло дари двойка иҷа биён пеш биё. унуво чианд ура нархшам бигем. платья ана ина тройка двойка чай. духтарои хушрӯ медонед чи 4 та чиз дора аксияи калон кардагиан ё то 400-500 дар фурӯшон буд. шарф дорад, бурук дорад, футболка дорад ва абая дорад, боло пӯш дорад. яъне 4 та чиз 200 сомон бовар мекунед. и хеле нархо да ягон ҷо нест. аи бу дигар ранг шамаса ранги сиёҳ ҳам дорад. метонем заказ кунед, метонем биёед аз наздик дида харидорӣ кунед. ватсап дар рӯи экран, инстаграм шам мондам, дар омада соавтор шавед. духтарако дар соавтор обуна шавед. тоис анҷида бони хеле платьяи паплинакои арзонакам доранд. марҳамат биёед аз наздик дида харидорӣ кунед ё ин ки скрин кунед дар ватсап шон партен. нарху наво размеротона гап занед бай мекунанд. доставкатон мекунанд агар омада натавонед. аксия дар халатом ҳаст дӯстони азиз. нигоҳ кунед қа халати хушрӯра 160 сомон кардаган грандиозни распродажа. аи сирх духтаракои хушрӯ ранги ваяса баклаҷан мешавад ба хиёлом. баъд серинки дорад дӯстони азиз. бо чанд модел дига дорад. ана ин модело ҳам дӯстони азиз 160 сомон кардаган размеротон ҳастай.
марҳамат бозори Корвон тарафи Чило бозор 8 дарвоза 4 қатор. Доставка хоҳем, доставка мекунам подписчикои азиз.